соли 2024 дар ҷумҳурии соҳибистиқлоли тоҷикистон рушди соҳаи саноат яке аз самтҳои муҳими сиёсати иқтисодии давлат идома ёфта, шумораи коргоҳу корхонаҳои саноатӣ афзоиш ёфт. бунёди иқтидорҳои нави истеҳсолӣ ба фаъолият оғоз намудани корхонаҳои нав ва густариши истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ барои таҳкими заминаҳои иқтисодӣ ва фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ заминаи мусоид гузошт. дар ин сол 528 корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ дар самтҳои табу нашр, саноати маъданҳои кӯҳӣ, саноати ангишт, саноати хӯрокворӣ, саноати масолиҳи сохтмонӣ, саноати мошинсозӣ, саноати сабук, нафту газ ва коркарди партов ба истифода дода шуданд. нишондиҳандаҳои соли 2024 бори дигар собит месозанд, ки саноати кунонӣ бо суръат дар рушди иқтисоди миллӣ нақши калидӣ дошта, тавсеяи иқтидорҳои истеҳсолӣ ва зиёд намудани шумораи корхонаҳои саноатӣ барои расидан ба ҳадафҳои стратегии кишвар заминаи устувор фароҳам меорад.